салом тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. дӯстони азиз, ин қисми дуюми анамун мағозаи релаксай дар Корвон, дар назди Тиллобозор, дуюм этаж. ма номерора мемонам, бо шумо аниқтар када адресора бинед. дӯстони азиз, анамин набор 1700 сомон меиста. ана бинед чӣ қадар набори хушрувай. анами ба чойнику пиёлаву анайғи ба калош бинед и евростилай и 1700 сомон наборуш. на марҳамат тамошо кунед. чӣ хеле гуфтум инҷа беҳад интихобуш бисёрай, васеай. ҳар он чизе ки шумо мехоҳед анамин бемалол аз анамин магазин шумо пайдо мекунед. анаи бакалора бинед 22 сомон шаштаишай. ана бо 30 сомонаш асту дигарош астай. анаира бинед чӣ хушрай. анаи вай дора баъд талеркача катиш дора. нархш 20 сомон. ана ино ма иҷа бор бисёр ҳай тез рафтаистам ки ӯ тарафаш мода нишон тиям. анаи 20 сомона бинед. аминам 6 дона дора. диде дӯстони азиз, ино 6таи доранд. 6 донаш 20 сомон. стакано ана ӯ 17 сомон 6 донаш. на марҳамат иш 18 сомон. на тамошо кунед. касое ки мехоҳед марҳамат бинед. баъд омада якта ба якта интихоб када хариданай. 15 сомон 6 донаш. мана бинед маза аз инҷа тезтарак поён рафтаистам барои амо ино беҳад бисёр будана мистакано. барои амо тез рафтаистам поёнаш мода нишон тиём чизои вая заруритара. ана дӯстони азиз, ана иҷа бинед ваё ҳаста иҷа аллакай талеркаву дигар чизо. ана бинед 26 сомон 3 сомон. ана 26 сомон диде. ана 25 сомон. ино чанд дона доранд? амун 6 дона доранд амин нархай. баъд ана ира бинед компотгирак. ана моҳигирака бинед и 17 сомон будай. ана иҷа бинед дӯстони азиз, иҷа вай ҳастай декоративни. ана хеле ваё ҳастай кӯзаҳо. ина нархошона бинед 80 сомон. анаи калоно 80 сомон. анаи майдаш 50 сомон. барои хонаҳо, барои ороиш касе мехоҳа, ина бинед калонош 80 сомонӣ. ана марҳамат. агар хонара хушрӯ кардан хоҳед, ана инамуд 48 сомон майдатара ино. ана ин 65 сомон. бо аз инҷа ҳаста. иҷа ҷо тангтаракай камтаракай барои ҳамо ма ая наздики баъд ба навор гирифтам. ана бинед дӯстони азиз, ана 130 сомон. и ҳанами хевай дора, кӯзача дора, бо ваёш ҳастай ба калош ҳастан. 130 сомон нархаш. ана бо қафора бинед 65 сомонаш аст. ана ин намуддо ҳаст 35 сомонӣ, 45 сомонӣ. на марҳамат. ана инамуд 80 сомонӣ. ана ино барои торт гирифтану мева гирифтан беҳад хушрӯай хулая. як нафар пурсида буд. баъд ана имада писанд омад. и нархаш бинед чӣ хушрӯчай 28 сомон будай. ами шишагияй. ана ин намудо ҳастай барои компоту, барои мисол чолову дигару дигар чизо, барои дуғу 40 сомонӣ. ино ё 2 литра 3 литраян шишагиян. ина бинед калон. марҳамат тамошо кунед. ина нархош наме барои чои хунук ана 40 сомон 30 сомон 20 сомон. чанд намуде хоҳед? ина 35 сомон. ина 30 сомонош аллакай ами шишаш тунуктаракай. ана бинед чӣ калонан инҷада 35 сомона ҳастай. ино 35 сомонош ба фикрам 4 литраян.
ана бинед ай дур бо як бор дигар нишон метиҳам. Шахсое мехонам хел чизакои хушрӯ харидорӣ кунанд. Марҳамат. Ана компотгирако 22 сомон бинед. Чанд нафаре ки аз ман хоҳиш карда будед марҳамат ина. Ана инаму дошт 19 сомон. Бо ҳастай 18 сомонаш, 17 сомонаш аминора. Озе ино шишагиян. Ҳамаи чизое ки ози ман нишон додистам иё шишагияна 27 сомон далича. Хрустальный. На марҳамат. Тамошо кунед дӯстони азиз ва интихоб кунед. Ана 40 сомон 6 та лалича инам ка 4 кунҷа дора 40 сомон. Аз и чанд рангш ҳастай. Ана бинед чанд гулу чанд рангш ҳастай ки шумо метавонед омада интихоб кунед. ана иҷа ҷои ин хе контейнеров дигар чизо ҳар хел чизакои хушрӯ барои декоративни барои хона барои не вай. ана бинед ин контейнерора бинед. марҳамат тамошо кунед. ино нархш чандташ нестай 29 сум. ана инам дора бинед. шумо метавонед сабойкоянда шумо метавонед мисол ҳама чи дар истифода баред. ана 17 сомонора бинед. ана бочкои калон касе пирсида буд ина 20 сомонӣ. марҳамат. ман иҷа видео кардам ай наздики бад омадай рӯсти бахшиш дӯстони азиз ҷо тангтарак буд. ана онамуд 16 сомон сабойко ҳастай контейнеро дигар чизо ки истифода мебаранд. ана ин намудо ҳастай. ана мисол бинед дӯстони азиз чӣ қа чизои хушрӯ. иноям нархошон бинед ино 22 сомонӣ. ана ин ҳастай 22 сомонӣ. ино пластмассан 22 сомонош пластмассан. ози ман шумода бо шишагиошам нишон метиҳам. ана инамуд бо 15 сомониян. и ҳаҷмш хурдтарака инош 15 сомонан. ана тамошо кунед 22 сомоно. ози ман дигар чизошам бо нишон метиҳам. дӯстони азиз бо имрӯз ман амин ҳар намуд сабойкаву дигар амин контейнеру органайзерора шумода нишон метиҳам. пагаҳ бо қисми сеюмш меброями аз амин магазин. дар унҷа техникара нишон метиҳам. миксеру блендеру дигар чизора. интизор бошед қисми сера аз сабаби бахшиши зиёд аз сабабе ки анамин интернети ма сустаракай ман анами ба қадри имкон бинед қариб 22 минут партофтагим. агар аз ин да зиёд партом мумкин 2 рӯз гузара ҳамин я видео загрузка кардагим. ма барои ҳамун ба қисмҳо ҷудо кардагим. ана нонгиракора бинед 4 сомон. интизор бошед қисми сера. ана марҳамат иҷора бинед чӣ қа хушрӯи чизошона. ана ё 20 сомонӣ чандта дора 3 та 4 та нам хел вай дора контейнер дора. як подписчики мо дар бораи нами чизо пурсида буд. барои мо амирама бисёртар кардистам. ана 10 сомон дидед косача. ана инамуд 45 сомон тортгиракай. ба ина иҷа бинед 15 сомона ҳастай. ина бинед 15 сомона и барои маскаву дигар чи мегирӣ хушрӯ метова. чанд намуд шай 15 суми ҳамаш. ана ин наборай бинед дӯстони азиз. ина мисол ягон ҷо пикник равӣ вай кунӣ 150 сомона. ҳамаи талеркашу стакану вилкаву ҳама чи ам чизе ки амҷада ҳастай дора бинед. контейнерои полни набора 150-130 сомон. бои тарафда бинед дӯстони азиз иҷа бакалу стакану дигар чизошай нӯша қадар вай накардам видео накардам. ана бинед ана иҷада бо чӣ намуд контейнеро ҳастай. ана калонора бинед 50 сомон 35 сомон. ино дутаи доранд. баъд аҳамияти амино қариб ҳамаш як фирмаяй ами навистагиай да ами контейнеро.
ана инора мехоҳам шумо да нишон дидем барои об гирифтану ино пластмассиян дигар чизо гирифтан. нигоҳ кунед ҳамин намудаш чихе хушрӯай барои хона да мегирӣ беҳад зебо метова. мана дӯстони азиз нархи ино 16 сомонӣ 18 сомонӣ чанд қадаре ки ҳаст дар амҷо нишон додум 16 сомон 18 сомон. ана ино ҳастани сетагора бинед 10 сомонӣ барои намаку приправау дигар чизо сетадорош 10 сомонӣ. ана бинед ана иношам 10 сомон инош 4 дошта ишам 10 сомон. ана ин тарафа бинед ин тарафда ана аллакай ина контейнеро ина ино барои донагӣ гирифтан барои макарону дигар чизо гирифтан ино аллакай шишагиян. ози ман нархира мебинам баъд гаптон мезанам дӯстони азиз агар навистагӣ боша. ина ино бинед 58 сомон 9 дора ба фикрам ино шишагиян. ина инамудаш 38 сомон. ана барои макарону дигар чи гирифтан ана инамуд 3 дора 65 сомон. нигоҳ кунед шишагиёш. ана ино ҳамаш ҳами сетаи доранд. ино 1 литр зиёдтаракан 65 сомон 3 донаш. ана и 22 сомон 3 донаш ва ё майдаян аллакай бо ина иҷада ҳастай 50 сомон 3 донаш иям аллакай майдатарай. ана бинед контейнеро шишагиян иями ваё органайзеро ана 60 сомон 3 дора 60 сомон. бинед шумо дӯстони азиз метавонед бевосита нами магазин биёед. интихобш бисёрай бо худи шумо наздик аминора тамошо кунед баъд интихоб кунед. ана бинед дӯстони азиз ана ин намуда бинед чӣ хушрӯй аз ин чанд намудастай марҳамат бисёр нархошо навистагӣ нест. аз анамун фурӯшанда аниқ мекунед барои ҳамон мегӯм омада хутон аз наздик бинед. ман ҳам хел тақрибан нархое ки ҳаст шумода пешниҳод кардаем. 20 сомон ина бинед чихе хушрӯан ино ҳамаш анами фирман. ана ин намудаш 22 сомон калонтарош поёнаш инам шишагай. ана ин намудаш 15 сомон ялакай майдатарай. ана марҳамат ино ҳамаш барои амин ошхонаву барои хона як ороиш зиёдатӣ метия. чашми одама хурсанд мекуна рости гап вақте аминора истифода мебаред. ман шахсан беҳад дӯст медорам ҳам хеле чизора истифода бурдан. ана инора бинед 17 сомон. ида мисол уксус меандозанд равған ягон намуд ки ягон чизи дигар бонувони мо худшон истифода мебаранд. бинед зардаш аст ана ин сафедаш аст. баъд ана формора бинед ина инора бинед 35 сомонӣ ана 14 сомонаш аста пластмассияи 14 сомонаш баъд 40 сомонаш аста. и 40 сомонаш комплектай 3 дора. бинед инам дошт 15 сомон. ира бо бонуво чун тарак медонанд ки чи истифода баранд чи хеле истифода баранд. вале аминора вақте ки дар кухня истифода мебарӣ дар ошхона бо анамин як намуд зебогӣ мебахша. ана и 30 сомон бинед дӯстони азиз 3 дора 30 сомон. эра 1 дора 30 сомон и калонай. ана и бо контейнер 22 сомон. ана косачо 13 сомонӣ и калонтарай ҳаҷмошон. аз ин бо майдошам буд поёнда 7 сума ҳаҷми калонтараш 13 сум. ана ин намудо ҳастай. ана и банкача бинед ин шишагиай. ана дӯстони азиз тамошо кунед бинед ва омада харид кунед. ана и 30 сомон 6 дора 30 сомон. иям барои кухнӣ шурӯъ метова.
барои ҳар намуд приправаву дигар чизо истифода мебарӣ. Ина 20 сомон. Мисол макарону ҳар чи мегирӣ вайда. Ана ишам 30 сомон 6 дора. Ина иш 40 сомон алакай. Инам 6 дора. Ина дӯстони азиз омада тамошо кунед. баъд метавонед омада амира харидорӣ намоед. беҳад мағозаи хушрӯ ҳамаи чи ҳаст. баъд мада дӯстони азиз анамин бисёр маъқул шид сушилка барои анамин косабу тавақ. ина бинед нархи 70 сомон. ду ваяяй ду ошёнаяй пластмассияй неки манами пластмассои сифати хуб. нигоҳ кунед чӣ хушрӯ ҳама ҷош ҷобаҷо шидагиай. ана бинед инаи бринҷшувако 18 сомон ҳаҷми калонай. баъд рангошам ҳар хелае 18 сомон. на марҳамат барои бринҷ шуштан, барои донагӣ шуштан, барои бонувони мо беҳад як чизи хушрӯи зебо. ана барои хутпаз мондан 15 сомон. ира бидед чӣ хушрӯй 15 сомон. булочка мепазем мемонӣ ки қоқ нашава. ана бинед дӯстони азиз ай чанд рангаш астай. ёям 15 сомонӣ. инаи барои ягон пикнику дигар ҷо рафтан. ай 35 сомон чанда контейнер дора. инаиш 40 сомон калонай. диде барои мисол ягон ҷо сайру гашт мебуроӣ. баъд анаи набора бинед барои хона 270 сомон. ираваиш туркӣ буда барои грязное белье ҳами чанда дора 270 сомон. барои белье хубай. анаи турецкий дора сенаму анаи ҳастай. аз инаи дора ҳамин набор ҳамаш 270 сомон. 270 сомон. бинед дӯстони азиз 5 чиз дора. чӣ қадар хуб аст. набинед барои грязный белье барои метавонед харидорӣ карда мисол мехоҳед харидорӣ карда масалан биёед ана 180 сомон бинед. ина масалан ана инора бинед қадар наза инҷада шумо метавонед ҳар намуд амин картошкаву пиёз дигари мевагиёра шумо метавонед мевагӣ монед. аз анаи астаи инаи шалакаи детажа дигар як тарафен кухнида мемонӣ. ира мегзорӣ беҳад хушрӯ. ана иша бинед дӯстони азиз инора бинед 3200 сомон будай 4 стулу якта стол дора. ранганами материалш ваяй 4 стол 3300 сомон. ранги бофтагиай ки хоҳишмандед марҳамат шишагиштан барои стил да видиш барои ями анабат турки шишаги низ доран ва ё ҳозимаш модаи наздик нишон метиҳам. касое ки мехоҳанд ана масалан наи столико пурсида будан стуло 160 сомонӣ. марҳамат тамошо кунед. ино ҳамаш истеҳсоли эронан. ҳамон чизое ки ман ба шумо пешниҳод карда истам 65 сомон 55 сомон. ана барои кӯдакони ҳастай ана ина бинед 78 сомон. кадом подписчик ма пурсида буд. ана марҳамат тамошо кунед хоҳари азиз. стул барои бозӣ кардани кӯдакҳо харидорӣ кунед. 78 сомон аз ин астай. баъд бо стулош астай. ана духтаронашам ҳаст. машмуда баъд ана ин калони стуле ки ма гуфтам ана ин шишаги 3000 сомон. стули калона 4 стул дора. барои ҳамин хонара оро додан хурӯвай анаи стули гир 65 сомон. на 65 сомон. анаи стули инами гирдай 650 сомон набори анамун стули гир кати стулош столи гир кати стулош. ана ино 10 сомонӣ бинед 10 сомон донаш. нои чойнико астай. дӯстони азиз ана 23 сомон. и аллакай калонтарай. баъд 9 сомон надора. ҳамино яктагишай. ана чойнико бо ҳастай. ана ино 23 сомон. ана ина 10 сомон. наҷа 17 сомон ҳастай. исиншама шумо нишон метим. ана 17 сомон ҳастай. ана 27 сомон ҳастай. лали чой. ана ина мудш бинед 6 донаш 11 сомон. ана ҳастай наборуш сомон агар фикрам бад 8 сомон ҳастай. ҳар намуд
ана бинед касое ки мехоҳанд чизои шишагӣ خیلی وسیع است. марҳамат иҷада юноям ана ҳаст. косора машмо да нишон метим. ана баъд коса ана ва инам дора табақ бинед дигар 6 дигар сомон. чизо ана косо Ана 6 марҳамат. сомон. пиёла ана чанд бинед аст? дӯстони азиз мана ана пиёла 4 пиёлаош сомон. ҳастай. айна намуд чи? ана инам ана пиёла ҳастай 5 6 сомон сомон. 6 сомон. иёра косошон чанда? коса надоранд? марҳамат косо чойникош чи? ҳастай 8 сум 10 сум. на 25 ана сомон манавай. чойникош нақшои инам хеле. чойникоша Ино рустима чи? аниқ накардам 17 сомон. ана набуд ино чойникош. чизе ки 25 нашнастаки сомон, будам 17 рама пешниҳод ина кардистам инаш дӯстони 20 азиз. сомон. шахсоне ки фаҳмидед ана марҳамат. на баъд ана лалиёш иҷа бинед кашишира пиёлаи бинед 4 8 сомон. сомона. ана ин ана лаличои ваёш майда. 4 сомон майда лалиёш каши таракош 8 сомон. асартигирак ана инамуд асартигирак 7 7 сомон. калонан ино на лаличои ана ин майда тарафа тараш бинед. 4 сомон. ана ин размери ана ин 65 лалиёш каши 6 ним сомон. сомон ҳастай. ана Набинед? инош 4 сомон лаличои майда тараш бо чи ҳастай. ана коса фақат 9 ан агар сомон хоҳед марҳамат ана 6 бинед. сомон ҳар хел. И ана ин набора 70 бинед сомон. ин набор ана 70 ин сомон мудушбо барои агар ҳастай туҳфа кардан 37 хоҳед сомон. 70 сомон. ина чӣ хел набори ана пуштувай. марҳамат. ана дӯстони марҳамат, азиз тамошо чизе ки ман кунед. мехостум дӯстони азиз барои салат ана барои инамудам дигар ҳар дигар хеле кардам. нархош ҳастай. ана бинед 22 дӯстони сомон азиз. 21 сомон ана ин мада дӯстдорам размераш чизо 21 махкулам. сомон. набинед шишагия диде дӯстони ана меҳрубон намудуш имрӯза 31 ин сомон. қисми видео ба охир мераса. пагоҳ интизор бошед. худо шишагия хоҳад ма қисми 31 сомон. сеюмша шумода пешниҳод мекунам. дар он ҷа ҳам каме амин косаву тавақ баъд техникара нишон медиҳем. марҳамат. хайр худо нигаҳбони шумо боша то видеообзори оянда. бо мо бошед. лайкро фаромӯш накунед.